ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Лайк мондан дӯстон вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. Ташаккур барои дастгирӣ. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай шаби 16 ба 17 ноябр турнири калони UFC 309 баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Ҷон Ҷонс ва довталаб Стипи Миочич мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук, реванш байни Чарлз Оливера ва Майкл Чендлер хоҳад шуд. ва дӯстон, пеш аз худи турнир мо шуморо пресс-конференсияи онҳо интизор аст, ки шаби 14 ба 15 ноябр баргузор мегардад ва дар ин пресс-конференсия иштирок мекунанд Ҷон Ҷонс, Стипи Миочич, Чарлз Оливера, Майкл Чендлер, Бо Никал ва Пол Крег. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, пресс-конференсияи онҳо шаби 14 ба 15 ноябр баргузор мегардад. ана худи турнир бошад шаби 16 ба 17 ноябр. ҷангвари вазни сабук UFC Педи Пимблейд боварӣ дорад ки чемпиони вазни ним сабук Илия Топурияро шикаст дода метавонад. биёед суханҳои Пимблейдро гӯш мекунем. аҷоиб кор! вақте ман гуфтум ки Илия Топурияро шикаст дода метавонам, ба бисёриҳо ин чиз сахт расид. шумо чӣ интизор будед? фикр мекунед ки ман нишаста мегум ки ӯ маро шикаст дода метавонад? ман хетер нестам. Топурия дар ҳақиқат ҷангвари хуб аст, аммо ман ӯро шикаст медиҳам. стилҳо ҷангҳоро месозанд. одамон чӣ қадаре ки хоҳанд дар суханҳои ман хандидан мегиранд, аммо умедворам ки як рӯз не як рӯз мо бо ӯ меҷангем ва ана ҳамон вақт ман гуфта метавонам ки ман ба шумо гуфта будам. чӣ гунае ки ман ин корро дар муҳориба зидди Боби Грин кардам, вақте ки ӯро дар якум раунд маҷбур кардам ки таслим шавад. ман барои Илия хеле калонам, ӯ ба ман наздик шуда наметавонад, лекин агар ки наздик шуда тавонад, пас ман ӯро маҷбур мекунам ки таслим шавад, гуфтааст Пимблейд. хотиррасон мекунам ки аллакай чанд муддат аст ки байни Педи Пимблейд ва Илия Топурия муноқиша аст ва онҳо ҳатто як маротиба занозанӣ карда буданд. биёед занозании онҳоро тамошо мекунем. That shirt. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. ба фикри худи шумо дӯстон, агар дар оянда ин муҳориба баргузор гардад, кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонист? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонед, ба ҷангвари бебохти тоҷик Нурулло Алиев рақиб доданд Янал Ашмоз, ки ӯ Исроилро муаррифӣ мекунад ва бисёриҳо фикр карданд ки ӯ яҳудӣ аст, лекин не дӯстон, ин гуна нест. ин варзигар мусалмон аст, миллати ӯ черкес, яъне ӯ адиг аст ва ӯ мусалмон аст, лекин ӯ дар Исроил зиндагӣ мекунад. онҳо бо оилаи худ чанд сол пеш ба он ҷо кӯчида буданд. ҳозир дар рӯи экранҳои худ саҳифаи расмии Янал Ашмозро дида истодаед, ки ӯ алҳамдулилло навиштааст. ана дар поёнаш бошад ном ва лақаби худро навиштааст ва баъд навиштааст ки мусалмон, адик, ҷангвари UFC аст. дар ин акс бошад ӯ навиштааст ки оҳиста оҳиста ба боло рафта истодаем, бо ҳар як муҳориба ба камарбанд наздик шуда истодаем, алҳамдулилло. ана дар ин акс бошад ки як чанд соат пеш ӯро нашр кардааст. Янал бо ҷангварони ACA ва ҳамватанони худ дар Кабардино-Балкария қарор дорад ва дар поёни ин акс ӯ навиштааст ки адикҳо. чӣ гуна ки фаҳмидед дӯстон, Янал Ашмоз мусалмон аст. бисёриҳо фикр карданд ки ӯ яҳудӣ аст. мо бошад ин наворо карда ба шумо маълумоти пурратар додем. муҳорибаи ӯ зидди Нурулло Алиев аз нигоҳи варзишӣ мешавад ва мо албатта ки ба варзигари тоҷик Нурулло Алиев бурдборӣ ва ғалаба орзумандем. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо рӯзи 11 январ дар турнири UFC Fight Night дар Лас Вегас баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.